الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Бародарон ва хоҳарони рӯзадор, дар моҳи Рамазон ба саҳарӣ хӯрдан аҳамияти хосае дошта бошед, чунки дар он баракат аст. Ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармоянд: «Саҳарӣ бихӯред, чунки дар саҳарӣ хӯрдан баракат аст». Ривояти Бухорӣ. Дар ривояти Муслим низ омадааст, ки ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармоянд: «Фарқ байни рӯзаи мо ва рӯзаи аҳли китоб, яъне яҳуду насоро, дар хӯрдани саҳарӣ аст». Ривояти Муслим. Фуқаҳо ва муҷтаҳидини аҳли суннат мефармоянд, ки дар Рамазон саҳарӣ хӯрдан мустаҳаб аст ва мустаҳаб он аст, ки бо анҷоми он мустаҳиқи савоб мешавад инсон, вале бо тарки он гунаҳгор намешавад ва қобили маломат ҳам нест. Аз ҳамин ҷиҳат, агар касе дар моҳи Рамазон саҳарӣ нахезад ва чизе нахӯрда аз шаб нияти рӯза кунад, агарчи аз баракати саҳарӣ маҳрум мешавад, вале рӯзааш саҳеҳ ва дуруст мешавад. Вақти саҳарӣ, чӣ тавре ки фақеҳ Абулайси Самарқандӣ раҳматуллоҳ алайҳ мефармояд, ҳиссаи охири шаб аст. Таъхир кардани таоми саҳарӣ то пешопеши субҳ дамидан мустаҳаб аст, вале агар то ҳадде таъхир кунад, ки вақти саҳарӣ машкук шавад, яъне дигар яқин боқӣ намонад, ки вақти саҳарӣ боқӣ аст ё на, дар ин сурат макрӯҳ аст. Агар шак дорад, ки субҳ дамидааст ё на, бояд чизе нахӯрад, вале бо вуҷуди шак агар чизе бихӯрад, рӯзааш мӯътабар аст, яъне рӯзаашро ба фосид шудан ҳукм кардан намешавад, то замоне ки яқин нашавад, ки субҳ дамидааст. Вақте яқин шуд, ки субҳ дамидааст, ва боз ҳам чизе хӯрд, пас дар ин сурат рӯзааш фосид мешавад. Ба ҳаволаи Фатовои оламгирӣ, маъруф ба Алфатава Алҳиндия. Валлоҳу аъламу биссавоб.